салому алайкум бародари азиз, салому алайкум ва кулли мардуми мусалмон. Ҳазор раҳмат ки дар бармон ҳастем ва ниёзмандонро дастгирӣ мекунем. бениҳоят ҳазор раҳмати калон мегӯм, бениҳоят миннатдорум. бародари азиз, аянами шикоят беҳад шикоят бисёр шуда бародари азиз. Залатои корона қарз мегирем, баъзеҳо бародарон мегӯянд ки ҳастан одамое ки мо ҳами 5000 мода бутем, мо ҳами залатои корона тара маҳкам мекунем. Мега и гап дуруғе бародари азиз. ӯ тошто мешид агар любой одам қарз ирӯз мегира пага 5000 да маҳкамаш мекунӣ, ирӯз мегира бо 5000 да пага маҳкамаш мекунӣ. И гапҳо дуруға, як где-то хато накунад 5-10 одам ҷо зангм зад. Акаҷон фалон одамам ки хеле инам ҷоз ин видеош мемонад ки неми одамам рекламашон кисан дар TikTok, дар Instagram, дар ҳам ҷо реклама кисан ки мо фалон ҳамин хеле номро занг бизанем, мо мегирем залатои коронаи шуморо нол мекунем, қарзотона метиҳем. И гапҳо дуруға бародари азиз. Вақте шумо сума мепартоен тамом, худо нигаҳбон, Аллоҳу акбар, чунон истифодатон мекунед всё. Беҳад ман дар чек бисёр рӯй кисан, мегӯянд ки акам хеле кисан. Ман хостам ки як видео кунам ки бародари азиз эҳтиёт кунед. И ҳамаш мошенника ягон намуд нест, ягон намуди хеле чизо бугӯ нест бародари. Бародари азиз, аму 5000 парто мегӯям ман қарз дитра маҳкам мекунам, мегӯям масъала чӣ? Ё дуруғе бародари, бовар накунед. Ё ҳамаш мошенникан, пул кор мекунад мира. 5000 мепарто, 4 списка мира. баъд бародари азиз, як чиз дигар хотиррасонтон кунам аз ҳаматон. Инам бар ма суратош мебурӯя. Ана бародари мо дар топлистан ҳастай. Ана нами навош ник, заряд ник, ҳами хулоса ҳами система ина сурато намҷа мебурӯя бародари азиз, сурато дар бари ман мебурӯя. Касое да ки дар кора бародари азиз ҳами чиё дастафка ва тамоми ҳами дуруни Москва дар кор дора. Бе пула дастафкаш. Ана бо як чиз дигар хубӣ дорад ки касое ки магазин дорен, чӣ дорен, метавонед оптои ҳами бародар занг бизанед. Ҳами 4 та 9 ки дар боёнемонам, ҳами бародар занг бизанед. Мақсад бо айнои мо гап занед, иншалло скидкатон мекунанд. Ба тамоми ҳами дуруни Москвара дора. Масалан наушник мехарӣ, ана батарейка беспроводной мехарӣ ё ки хулоса любой чизе ки ҳаст, ҳами система хеле чизое ки ман меонам, ҳами оптоиш ҳам ҳастай, донадонаш ҳам ҳастай. нами одама занг бизанед бародари азиз, мақсад дар хизмати шумо. Ана баъда сари масъала меом бародари азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. Чанд қай ки метавонед видеоро паҳн кунед ки ҳаст бародаре ки нав омадаги мушкили да мега залатои корона қарз бигирам, ҳамин хел бо дигарон фирифта дигарон меғалтанам барои биё қарзи та итари мекунад гуфта. Илтимос видеоро паҳн кунед. Аз шумо ҳеч намерам як лайкмон паделиста ки имо дори WhatsApp ё шояд як бародарат мебина. ҳамин хел бародарон, ҳамин хел одамое ҳастанд ки мебуранд, мега биё мо қарз, мега биё ман видеоро дида будам, ҳамин гап дуруғай. Нафартам да 5000 и беҳтарин мешавад, савоб мегирӣ ҳамо бародари азиз. Ана дар охири мисли ҳама вақта мегӯм, агар ки билетҳо дар кор боша бародари азиз, номерои ман ҳама вақт дар пои номерои худам мондагиай. Ҳамин авиакасаи муҳоҷирон дар хизмате бародаро занг бизанен ҳама вақт, ё ки дар WhatsApp бинависен, билет фарланд дар ки ҷой ҳаст нести, иншааллоҳ ба хоси Аллоҳ мо дар хизматем. худо ҳаматон нигоҳбон бошад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.